салом дӯстон, видеоро ногузаронда тамошо кунед ва хулосаи худтонро дар комментария бинависед. Видеои имрӯза дар бораи удалид шудани канали Рамазон меравад. Бародароне ки дар удалид кардани канали Рамазон даст задагин, ман муроҷиат ба шумо мекунам. Фақат одамое ки даст задагин ба удалид кардани канали Рамазон. Бародаро, як тоҷики мо як ҷода ошибка кард, риски заден, видеоша удалид кардем. Видеоша удалид кардем, каналша удалид кардем. Ман дар шумо амиқа савол дорам. Чуба канали Искандар удалид нашид? Фикротона бинависен. Шахсоне ки даст задагин ба канали удалид кардани Рамазон. Чуба шумо канали Искандара удалид накардем? Фақат канали Рамазон удалид кардем. Ман намегум ки Искандар Узбека барои чӣ удалид кардем. Ман миллатпарастӣ намекунам. Фақат савол дорам ки чуба канали Искандар удалид нашид, а канали Рамазон удалид шид. Ба фикрам ки ҳаматон дидем ки Искандар чӣ хеле видео кард. Акиҷа шарт нест ай гуфтанаш, хутон дидем ки чӣ хеле видео кард. Барои ҳамо ман шумода савол метавонам ки чиба канали Искандар удалид нашид, аммо канали Рамазон удалид шид. Ягон кас дорад ҳамин саволи ман ҷавоб? Надорем. Барое ки вақте ки дидем ки тоҷикай нажмат мекунем. Любой ҷода ҳамхелиай. Ҳамин дидем ки тоҷик виноват шид, тоҷики хумон ба тоҷики хумон лағат мекунем гурӯза дар гардан. Каналша удалид мекунем. Аки ҳол намедонам аки ай пеш бибинеша чӣ корш мекунем, ай дур каналша удалид кардем. Хай майлеш каналша удалид кардем. Ин канал ҳичи нест ай. Масалан уно як канал дига кушодагия бо давомиш метамерава. Шумо аки хиёл кардем ки каналша удалид кардем, мистид кардемша. Бо як канал дига мекушад. Ин мистид нест ай бародаро. Амира мешид ки ба муомила, ба хушругӣ, ба якдигарфаҳмӣ. Ҳола амира як миллатҳои дига бибинад чӣ мега, мега ки хучон ба хучон задан як канали калони ба қуввата удалид кардан. Шумо худтон азур мегирем, мезадем канали Искандара удалид мекардем. Ки ӯ қадар чизои издивасие ки вай нишон дод, мардум намедид. Ӯ дар уҷа то ба орисӣ гав мезад, то ба лавзи хучон гав мезад, то ба лавзи хумон гав мезад. Яъне се миллата фаҳм монда ки чӣ кор кардестай. Барои ман дӯстони азиз, гуфтам ки шумо тез мешавед, як чизро нафаҳмида резки хулоса мерӯед. Агар ки мегуфтем ки масалан ҳамин видеота удалид ки ҳамун шояд видеоша удалид мекард, шумо ай ӯрам нопурсида гирифтем, каналша удалид кардем. И хел накунем дӯстони азиз. Бояд якдигар фаҳмӣ кунем, якдигарро занг бизанем, хатогиро бифаҳмонем. Агар ки якдигарида занг зада хатогиро мефаҳмудем, шояд ҳамин корро намешид. Аммо мо чӣ кор мекунем? Як ҷо камтарак сухан фаҳмидем, тамом, вай ҳам хеле ай. Шумо кори худтона мекунед. Накунед дӯстони азиз. Бояд байни якдигари иттифоқ бошед, ёрдам кунед якдигарро, якдигар фаҳмӣ кунед. Шумо чӣ кор мекунед? Як коршид нигоҳ мекунед ки тоҷики хумон пушт надорад, биё бирем кори хумонро анҷом бидем. Бинед ки як миллати дига хаб мекунед, меистем. Зелимхан гав зад, фақат против ки гав зад, барада теҷе. Дигаро хаб карда несодан. Иша ман мехед. Иша дидам ки хакиб намеш. Оз як гап мегӯй, дарав мегӯям ки миллатпарастӣ кард. Чиба Искандар дар видео накардем? Ҳама хаб кардем. Ҳама хаб кард. Ҳама хаб кард, видео накардам. Гуфтам ки нима бестем. Ана ки дидам ки тоҷики хумонай бародармон Рамазон, тамом. ҳама ака ҳама не, аммо хайма номошро намегирем, барои ки ман намедонам ки ки кард ина хай ки дар комментария ки менависа, ки медона ки ки даст зад, яъне намедонам жалоб кардан, чӣ кор кардан ки канали ҳамин Рамазона удалид кардан. Дар комментария бинависем ки киҳо жалоб задан ки канали Рамазона удалид кардан. Бинависем дар инҷа киҳо даст задагиянд. Яъне конкурсчико, просто блогеро ё ки обычный подписчик. Иш маълум нест. Барои мо гунаҳгор намекунам на конкурсчикора, на подписчикои обычныйра. Ҳеҷ кара гунаҳгор намекунам.
просто мнение хма гап мезанам ки барои чи канали Искандар удалид нашид, канали Рамазон удалид шид. Хулосатон хутон бинависен. Ма намехостам ҳамин видеоро бикунам, накин вақте дидам ки канали ҳамин бародарро удалид кардин, кори хато кардин. Ай пеш нагзаштин. Ай пешам бигзарем нагзарем, канали як касигар шумо чӣ удалид мекунед? Вай кул канали шуморо удалид накардай, противтон видео кардай, шуморо протившон видео кардин, тамом. Вай канали шуморо удалид накардай, шояд вай ҳам метавонист ки каналҳои шуморо удалид кунад, на ки медона ки меҳнат кардагин, канали шумо дахолат накард. Просто минени хича гав зад, вай да муроҷиат кардан, вай муроҷиати одамои кардагира шумо да расонд. Барое ки одамое ки муроҷиат мекунанд да шумо намереса, шумо вақт надоред. Ман медонам ин кор да вақт нест. Ина ма дам нависондестиям ки суроб официал як чанд қашид, як 6 моҳ шид менависад ки 100 евро задагим намета, билет маро ин мекунам, дуташ фақат муроҷиат мекунам, комментариёро маро як бор буковин нависондагия. Суроб официал ман ҳатто дар студия мебил дар прямой эфирш медурам, ҳамун так да менависам ки ҳами суроб официал призморо надодагия, призмо надодагия, ҳама хутона чест мегиред, байни хутон связ дорем чиба гап намезанем ки призи авая битя. Канали мо канали нестай. Накин да ҳам ман нависондиам ки агар ки муроҷиат карда битонӣ, гап зан ки суроб официал призморо бита. Комментарий мада бидорам нависондагия 100 евро задагия кадом амин тоҷики химон чизша призша додаги нестай. 6 моҳ шид мега, яхш 2 моҳ шид мега. Призмар додаги нестай. Ҳама объявид мекунем ки бози суроб официал чест ния. Ман медонам ҳама чест ния, ҳама чест ния, ягон гап надорам, лекин ина комментариёда нависондем ки призмора надонед. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Агар ки шахсоне ки канали Рамазона удалид карда бошед, каналша восстановид кунед, битин шояд вай против шумо дига гап назана, аммо каналша восстановид кунед, битин. ё ки каналша восстановид накардин, агар вай бихоҳад ба аккаунти холи бо каналша мебардора, бо корша давом мета. И ягон хел шумо да гуфти русо ки полза неста ки канали вайро удалид карден. Канали вайро удалид карден, бо як видео мекунед, бо мешава бо ҳама. Якташа удалид мекунед, дуташа удалид мекунед, ҳами каналҳои вайро удалид кардан наметавонед. Ҳар рӯз як аккаунт мекушоя. Чӣ мекуна? Видео кардан мегира. Ё ки шахсоне ки канал мефаратон, мада занг бизанед, дар канали ма ҳаст ай номро. Мада занг бизанед, ман любой хел канал шуморо метавонам. Каналҳои 100 подписчика то каналҳои 30,000 то каналҳои 100,000 подписчика ма шумода ёфта метем. Ма каналҳое дорам ки масалан дорум не метавонам шумода каналҳое биёвам ки 300,000 подписчик дора, 200,000 подписчик дора, 150,000 подписчик дора. Кадоме каналхара ё ки мехоҳед блогер шавед, мада муроҷиат кунед, ма шумода каналҳои пеша ёфта метавонам, аммо нархошон гаронанд, қиматанд. Канали калон қиматай, канали майда арзонай. Каналҳои мо ай 3000 рубле сар мешава. Кадомеда канал дар кора, ай канали ма рақамомо биёбед ва занг бизанед, канала бигиред. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Дар охирон лайк ва бишхен дар канали ма ҳатман подписатсия кунед.